12 июл президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар деҳаи басмандаи ноҳияи Деваштич 5 кӯдакистон, муассисаи таълимӣ, толори варзишӣ ва бинои маъмурии Кумитаи иҷроияи ноҳиявии Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистонро ба таври фосилавӣ ифтитоҳ намуданд. муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ бо саҳми соҳибкорони маҳаллӣ ба истиқболи 35-солагии истиқлоли давлатии Тоҷикистон бунёд гардидааст. дар кӯдакистон шароити мусоиди таълим барои омӯзиш, машғулият ва бозиҳои гуногуни амалию зеҳнии кӯдакон фароҳам оварда шудааст. дар 5 кӯдакистон ва муассисаи таълимии томактабӣ дар деҳаҳои Ҳазорчашма, Нуробод, Росровуд, Чуянгарон ва Басманда дар маҷмӯъ зиёда аз 400 кӯдак ба машғулиятҳои шавқовару зеҳнӣ фаро гирифта шуда, ҳамзамон дар онҳо беш аз 100 мураббӣ бо кори доимӣ таъмин гардид. имсол дар ноҳияи мо 6 адад кӯдакистонои нав сохта ба истифода дода истоданд. хурсандии сокинони деҳа бахусус кӯдакони мо ҳадду канор надорад. мо аз ин ниҳоят хурсанд ҳастем, зеро ки кӯдакон ояндаи дурахшони Тоҷикистони азизи мост. аз сиёсати маорифпарваронаи пешвои миллат мо ниҳоят хурсанд ҳастем. ба сарвари худ, ба пешвои муаззами худ ки бевосита соҳаи маорифро ҳамеша дар мадди аввали сиёсати хеш қарор медиҳанд, аз номи кулли сокинони ноҳия арзи сипос баён менамоем. ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд, ки ҳоло дар ноҳияи Деваштич зиёда аз 10 муассисаи таҳсилоти томактабӣ фаъолият намуда, дар ташаккули зеҳнии кӯдакон ва баландбардоштани сатҳу сифати таълиму тарбия мусоидат менамояд. дар ҳамин ҷо бинои сеошунаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 48 дар деҳаи муҷуни ноҳияи Деваштич, ки барои 1000 хонанда дар 2 баст пешбинӣ гардидааст, ифтитоҳ гардид. он бо саҳми соҳибкорони маҳаллӣ сохта шуда, аз 18 симхонаи муосири таълимӣ бо дастгоҳу лавозимоти хониш иборат мебошад. мо ба донишандозӣ ва аз бар намудани нозукиҳои технологии муосир шавқи зиёд дорем. зеро суханронию дастурҳои муҳтарам ҷаноби олӣ дар паёму вохӯриҳояшон барои мо дарси тарбияю роҳнамои зиндагист. майдончаи варзишӣ ва таълимгоҳ барои гузаронидаи дарсҳои омодагии ибтидоии ҳарбӣ аз имкониятҳои дигари мактаб мебошад. иттилоъ дода шуд, ки ҳоло дар ноҳияи Деваштич беш аз 78 муассисаи таълимӣ бо фарогирии 41454 хонанда фаъолият дорад. ҷовидон монад ватан андар ҷаҳон, амну осоиш бимонад ҷовидон. ҷовидон монад баланду сарфароз қасри миллат, парчаму тоҷу нишон. насли истиқлолу сулҳу ваҳдатем, пайравони пешвои миллатем. бо иқдоми пешвои муаззами миллат дар деҳаи мо бинои наву замонавӣ сохта ба истифода дода шуд. аз ин иқдоми пешгирифтаи пешвои муаззами миллат мо рӯҳу илҳоми тоза гирифта саъю кӯшиши худро барои омӯхтани касбу ҳунар ва эҳё намудани анъанаҳои миллӣ равона сохта, ҳамчун насли соҳибмаърифат ва соҳибкасб саҳми хешро дар пешрафти ватани азизамон Тоҷикистон гузошта, ватани маҳбуби хешро ба ҷаҳониён муаррифӣ менамоем. инчунин дар ин рӯз толори варзишӣ дар назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 1 дар маркази ноҳияи Деваштич ба фаъолият оғоз намуд.
иншооти варзишӣ дорои толори варзишӣ бо зиёда аз 250 ҷойи нишаст ва ҳуҷраҳои корию либоси васкунӣ мебошад. ҷавонон имкон доранд ки дар толори варзишӣ ба бозиҳои гуногуни варзишӣ аз ҷумла баскетбол, футболи хурд ва дигар намудҳои варзиш машғул шаванд. бо ифтихор изҳор менамоям ки имрӯзҳо бо дастгирии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат ҷаноби олӣ президенти кишвар муҳтарам эмомалӣ раҳмон рушди бомароми соҳаи варзиш таъмин гардида истодааст, ки гувоҳии он аст ки сохта ба истифода дода шудани толори нави варзиш дар муассисаи таҳсилоти миёнаи рақами 1 ноҳияи Деваштид аст. бовар дорам ки ин иншооти нави варзиш ба макони дӯстдоштаи наврасону ҷавонони ноҳия табдил ёфта барои ба даст овардани ғолибият дар мусобиқаҳо мусоидат мекунад. ҷавобан ба ин ҳама ғамхориҳои ҳукумати Тоҷикистон мо омӯзгорони ҷавон барои таълиму тарбияи насли наврас кӯшиш ба харҷ дода Тоҷикистонро ба ҷаҳониён муаррифӣ менамоем. зимни шиносоӣ ба сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон иттилоъ доданд ки дар маҷмӯъ дар ҳудуди ноҳия 78 майдончаи варзиш, 29 толори варзиш ва 1 маҷмӯаи варзиш фаъолият менамояд. роҳбари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар ноҳияи Деваштич ба таври фосилавӣ бинои маъмурии кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистонро ба истифода доданд. бинои маъмурии кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон аз 2 ошона, 8 ҳуҷраи корӣ, маҷлисгоҳ барои 50 коргар иборат мебошад. бинои мазкур аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Деваштич, соҳибкорон ва аъзои фаъоли ҳизб бо тарҳи муосир сохта шудааст. боиси сарфарозист ки дар доираи тадбирҳои созандаву бунёдкоронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, раиси муаззами ҳизби халқии демократии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон имрӯз дар маркази ноҳияи Деваштич бинои маъмурии кумитаи иҷроии ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар ноҳия қомат афрохт. ин моро водор месозад ки баҳри татбиқи амалии ҳадафҳои барнома ва оинномаи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон боз ҳам корҳои тарғиботи ташвиқотиро ҷоноб намоем. дар иншоот барои пешбурди фаъолияти корӣ беҳтарин шароити корӣ фароҳам оварда шудааст. кормандони кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон ӯҳдадор шуданд ки дастуру супоришҳои пешвои миллатро сармашқи корӣ қарор дода фаъолияти хешро ҷоноб менамоянд ва дар ободонӣ ва таҳкиму суботи кишвар саҳми муассир мегузоранд.